Салом алайкум дӯстон. Бисёр клиентҳои итальянкаи гулмайда мепурсанд якум сол сангои тоза сваровская либоси 180 сомона. Доставка дохили Душанбе район. Касе ки 4 либос мегирад 150 мешавад. Беҳад матраши хушрӯи оригинале. Сангошон тоза сангои сваровская ҳамаш бори новинка. Ҳар як моделиш ҳар як гулш 3 та 4 та ранг дорад, 5 та ранг дорад. Ай ду ранг боло дорад. Нигоҳ кунед, бо диққат тамошо кунед. Ҳамаш гулмайда, ҳамаш материалшон итальянка. Гулӯи новинка. Беҳад материалшон материали хушрӯи. Мулоима ки хушрӯи ира 4 сол пӯшида мешавад. Чихеле ки медонед 4 сол пӯшида мешавад. Дӯстон, номерои телефон, номерои WhatsApp дар рӯи экране каси заказ кардане. Марҳамат, WhatsApp данаста, личка данаста, лайк, подписаться карданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо подписаться кардан фаромӯш накунед. Пешакам ҳатонда раҳмат.